Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Аввал якояки ҳамаи шумо мардуми шарифа ба ин моҳи муборак табрик мекунам. баъдан бародарони азиз ва гиромӣ, яъне иншоалло мақсадам ин буд ки дар ҳақтон ва дар ҳаққи миллатон, дар ҳаққи ватанам дуогӯ бошам ва ҳамеша дуо мекунам. вале ҳозир ман мехоҳам дар як дақиқаҳои андаке барои шумо як гӯем ки он чизе ки дар зеҳни ман ҳаст, дар фикри ман ҳаст, ман ба гӯши шумо расонам. вақте ки шаб, бародарони азиз, дирӯз мо аз таровеҳ баргаштем ва вақте телефона кушодему вазъиятҳоро мақсад ҳар рӯз ки пайгирӣ мекунем, имрӯз барои ҳамагон маълум аст. вақте ҳолата мо дар марз дидем, ҳолата дар байни мардуми воруху ҳамсарҳади онҳо вақте дидем, рости бисёр як бигем лаҳзаҳои барои одам нороҳаткунанда, бисёр бигем гуфти ҳами тоҷикои мо зиқам шидем. вале иншоалло бародарони азиз ва гиромӣ, дар ҳар як лаҳзаҳое ки ба сари мо меояд, инсон бояд рӯҳафтода нашавад. ҳеҷ вақт рӯҳафтодагӣ дар кор нест. фақат мо аввалан ба тамоми мардуми ворух гуфтанием, шахсан ман худам, ман дуо мекунам ки аллоҳи меҳрубон аввалан шуморо ҳифз кунад ва мо дар паҳлӯи шумоем. имрӯз ҳамаи мо ворухӣ, гап дар сари дигар, инҷа сари минтақаҳо дигар намеравад. яъне ҳамаи миллат бо шумо аст, ҳамаи ватан бо шумо аст, зеро шумо ҳам як порчае аз ҳамин тоҷикистони моем. ба ҳамин хотир бародарони азиз ва гиромӣ, аввалан дуо мекунам ки онҳое ки гузаштанд, дар ҳамин ҳолат гузаштанд, худои меҳрубон инҳоро раҳмату мағфират кунад ки бисёр дараҷаи баланде бурданд. ин тараф моҳи рамазон ки дарҳои ҳамаи азоби аллоҳ бастай. дуюм ҳимояи марзу бум ки пайғамбари гиромӣ гуфтааст, 3 нафар гуфтааст беҳисоб ҷаннат меравад. як нафар шумо касе ҳаст ки марзу буми диёри худша ҳифз мекунад. ин бародарои гузаштаро аллоҳ раҳмату мағфират кунад ва захмиҳои моро аллоҳи меҳрубон шифои комил тиҳад. ва бародарони азиз ва хеле гиромӣ, ман имрӯз қудрату қуввати ман ин аст ки ҳамеша дар ҳаққи шумо, дар ҳар як нишастум, дар ҳар як ибодатум дуогӯ ҳастам ки ҳамаи мушкилотҳоро бо фазлу карамаш дур гардонад. фақат боз гуфтаниям ки имрӯз алҳамдулиллоҳи роббилоламин мо дар як замони зиндагӣ дорем, мо дар як давлати зиндагӣ дорем ки иншоаллоҳ расидагӣ дар ҳамаи мушкилоти шуморо мекунад. ба ин хотир мо бояд ки ҳеҷ вақт итари рӯҳафтода нашем, шикаста дилам нашем ва ҳеҷ вақт худмона ита одами танҳо бесоҳибам, бародарои азиз, ҳеҷ вақт эҳсос накунем. барои ҳамин ман аз барои худо ба шумо гуфтанем, бародарои азиз, ки қатитонем, ҳамроҳтон ҳастем ва дуогӯам ҳастем. ва имрӯз бародарое ки аз мо ҳастанд, дар кадом минтақаи зиндагӣ дорем, имрӯз бародарои азиз ва гиромӣ, соати омадааст ки ҳамун марзу бума ҳифзш, ки ин бигем як чӣ гӯем, як заминҳои таърихие ки барои мо шумо боқӣ мондагӣ ҳаст. иншоаллоҳ ҳар ваҷаби ӯро мо ҳимоя мекунем. ва агар аллоҳи меҳрубон ку мо мардуми ҷангхон нестем, мо мардуми мисол бигем ки ҷангкун нестем, лекин ҳам гуфти тоҷикои мо ҷои ҷанг, ҷои нанг, имрӯз ҷои нанг ки омадааст, аллоҳи меҳрубон ӯ соатшам наёрад. агар овард, ҳар як нафари мо бояд ки барои ҳифзи ҳимояи ҳамин ватану мулки худмон, бародарои азиз, як 3 ҷон не, агар 1000 ҷон ки дар кор шид, бародари азиз, мо бояд ки доданмон дар коре. барои ҳамин ман иншоаллоҳ бозам мегӯм, худованд рӯзҳои сахта наёрад, рӯзҳои вазнинеро наёрад. худованд дунболи ин кори кишӣ бо тенҷию хубиро биёраду аллоҳи меҳрубон ҳаматона ҳифз кунад. Амин я раббал оламин.